ассалому алайкум дӯстони азиз. Ба ман бисёр савол шуд ки дар YouTube чӣ хел канал сохта ва онро дуруст истифода кунем. Дар ин мавзӯъ видеоҳо бисёр аст. Чӣ аз русзабонҳо бошад ва чӣ аз тоҷикҳо. Ростӣ ман дар омадам ва он видеоҳоро дидам ки дар асл барои инсони навомӯз бисёр фаҳмиданаш душвор мебошад. Барои он ки якеаш ба iPhone, Android, компютер, приложения YouTube ва ғайра месозанд. Ман шуморо намуди оддияшро нишон медиҳам ки чӣ ба iPhone, Android, компютер аз уҳдаяш ба хубӣ мебароед. Барои сохтани канал дар YouTube бояд шумо дар сомонаи Google худатонро ба қайд гиред. Ман бо телефон ба қайд мегирам, чунки бисёри бародарони тоҷикзабони мо мехоҳанд бо телефон канал созанд. Фарқ надорад шумо ба чизе мехоҳед канал созед, фақат ки баробари ман анҷом диҳед. Дилхоҳ браузерро кушоед ва ба ин сомонае ки дар болои экрани ман мебинед, ба ин сомона дохил шавед. чӣ хеле ки мебинед браузери ман ба лични кабинети Google рафт. ин нишонаи он аст ки аллакай ман худамро дар сомонаи Google ба қайд гирифта ҳастам. аз шумо бошад ин намуд мебарорад, яъне ба саҳифаи вход меафтед. агар ин тавр бошад лутфан якчанд лаҳза интизор шавед. агар ба мисли ман баромад, пас ба саҳифаи вход рафтан ба пеш. дар болои саҳифа расми доирашаклро пахш кунед ва ба поён омада управление аккаунтро пахш кунед. дар равзанаи дигар бошад, управление аккаунт на устройстворо пахш намоед. дар равзанаи баъдӣ бошад, аз ҳама тугмаи поён выйти из аккаунт отключить синхронизатсияро пахш намоед. ва дар охир бошад, тугмаи добавить аккаунтро пахш намоед. ура, мо дар саҳифаи вход афтидем. бисёр хуб, акнун мо метавонем аз нол канали худро бисозем. пеш аз сохтани канал ман ба шумо як хабари хуш дорам. акнун шумо омӯхтед ки чӣ гуна аз аккаунти худ бароед. агар шумо телефонатонро бифурӯшед ва аз аккаунти худ набароед, шуморо ба осонӣ метавонанд взламат кунанд. акнун мегузарем ба қайдгирӣ дар сомонаи Google. тугмаи создат каналро пахш намоед. дар майдони имя ва фамилия ном ва насаби худро дохил кунед. дар майдони севум бошад, имя пользователь, яъне номи истифодабарандаро дохил кунед. номи истифодабаранда бояд бо ҳарфҳои англисӣ бошад ва ҳам ин почтаи шумо мешавад, ҳам логини шумо мешавад. дар майдони парол бошад, рамзи худро дохил кунед. дар майдони подтвердит, яъне рамзи худро такрорӣ ворид кунед. чӣ хеле ки мебинед, дар ду майдон хатогӣ дода истодааст. дӯстон, ин хатогӣ нишонаи он нест ки ман дар сайт ба қайд гирифта наметавонам. инро ман специалӣ мекунам, то шумо хатогиро низ омӯзед ва баъдан дучори мушкилӣ нашавед. хатогии аввал дар он аст ки ин номи дохил кардаи маро касе аллакай истифода мебарад. бояд мо номеро нависем ки ягон кас онро истифода бурдагӣ набошад. хатогии дуввуми мо дар он аст ки мо рамзи оддӣ ворид кардем. бояд мо рамзи душвор ворид кунем ки ҳарфҳои англисӣ бошад ва аз рақамҳо иборат бошад, яъне мушкил бошад. хуб, аз нав дохил мекунем. дар ин майдон номери телефонамонро дохил карда ва дар кадом давлат буданамонро интихоб мекунем. 1 дақиқа интизор шавед ва дар телефони шумо SMS меояд ва он коде ки дар SMS аст, онро гирифта дар ин майдон дохил кунед ва тугмаи подтвердитро пахш намоед. дар равзанаи охир лични данни худатонро комилан пур кунед ин тавр ва тугмаи далеро пахш намоед. дар ин ҷо бошад, тугмаи пропустидро пахш намоед. ба ҳама шартҳои сомонаи Google розӣ шуда, ба поён омада тугмаи принимаюро пахш намоед.
ура, шумо аллакай сохтани канал ва аккаунти телефони Google-ро омӯхтед. хеле ки мебинед мо дар лишни кабинети худ қарор дорем. акнун метавонед ба телефони ё ба компютер ба сомонаи YouTube дохил шавед. дар телефони худ ин приложение ки дар болои экрани ман мебинед YouTube, инро установка кунед. дохил шуда ба тугмаи доирашакли боло буда зер кунед ва дар экрани шумо меню пайдо мешавад ки тугмаи сменид каналро пахш кунед. дар авзанаи баъди чӣ хеле ки мебинед каналҳои маро мебарорад ва шумо дар тугмаи поёнро нигаред, дабавид аккаунтро пахш намоед, далши ё ки оке мебарорад, оке кунед. баъдан шуморо ба саҳифаи воход мебарад ва дар он ҷо шумо ё почта ё номи истифодабарандаатонро, яъне ҳамон чизе ки дар почта интихоб карда будем, ҳамонро дохил кунед ва тугмачаи далеро пахш намоед. баъдан паролро ҳам ҳамин хел дохил кунед, далеро пахш намоед. боз моро ба приложение мебарад ва дар приложение тугмаи болои гиридро пахш мекунем ва дар он ҷо мои каналро интихоб мекунем ва дар он ҷо номи каналро, яъне мо дар ин майдонҳо менависонем ва кнопкаи саздад каналро пахш мекунем. тамом, акнун канали мо сохта шуд. онро метавонем ки гирифта истифода барем. касоне ки видеоро то ин ҷо тамошо карданд, ташаккур мегӯям ва албатта подписка ва лайкро фаромӯш накунед. ва агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, албатта дар таги комментария нависед ва ман боз дигар чизҳояшро низ ба хубӣ, ба осонӣ нишон медиҳам. ташаккур ба диққататон. саломат бошед.